лекин зиёдиҳо қабул надоранд актриса шудани духтара ё умуман инстаграмда будани духтара кори бад фикр мекунад. Тайёрӣ барои ҳамӯ карьерата маҳкам кунӣ қафои зиндагӣ чай. Гулноза пеши модараш рафт, модараш вай рад кард. Давида гирья кардагием ки гуфтагим уча нара. Шавҳари ояндаи ту бояд чӣ тарӣ боша? Вай арӯс дора, ӯ арӯс дора, хафа накунӣ, ози арӯс чӣ мефаҳма. Ай филми хусури ман чанд сум маош мегирӣ? Инем хекада янимуш мекунад ку. Дига дилат ай ҳама чӣ мемона. Худда умед дода наметонӣ ки ту бояд пеш бирай. Конфликти ту Дилноза. Ози бисёр чизо гуфтан мехоҳам, лекин намегум. Баъдай запсажихтен барнама мегум гапома. Бародаро шуморо намедонам, ҳар моҳи январ баъди соли нав вазъияти кисои мо гарини безеб мешавад ва ҳозир вақте расидагие ки ай Pocket Option камтар пул кор кунем ва кисоро вастанавид кунем. Дар Pocket Option торговля бениҳоят осон ва фаҳмоай. Фарқ надорад ки шумо дар куҷоед, хонада ё ки берунда. Главне телефонтон дар дастон бошад тамом. Ҳозир ма якта сделка мекунам, ай телефон ва шумода нишон медиҳам. Ҳамин парада ма як $20 якта сделка мекушам тарафи боло. Плюс $14. Чӣ хеле ки дем бародаро, дар охирон секунд сделка плюс шид ва ма $14 кор кардам. Қариб як сол мешавад ки ҳамаи платформаи Pocket Option мо истифода мебарем ва ба боварӣ гуфта метавонем ки ҳамаи платформаи боваринок ва осонай барои торговля кардан. Агар шумо хоҳед ки Pocket Option хати кора сар кунед, ссилкаи Pocket Option дар зери видео ҳастай. Дар омода регистратсия кунед, промокоди авлод 100 истифода баред, шумода 100% ба якум депозитон бонус метиҳад. Ту чӣ фикр дорӣ? Ассалому алайкум тамошобинони канали Авлод Медиа. Барномаи навбатии подкасти мо ва имрӯз меҳмони имрӯзаи мо яке хонумои зебо, яке ҳунарпешаҳои зебо ва яке одамои хуби ана шоу-бизнеси ҷумҳуримон Гулноза Хоҷаева. хушомадед. Сараввал мехоҳам саломи худро ба тамошобинони канали Авлод Медиа бирасонам. Ташаккури зиёд ки қадр кардед ва ба барнома даъват кардед. Саломат бошед. Хай биё пеш аз мавзӯда гап зада камтар як дар бораи худат маълумотет чӣ кораи чанд солаи ай куҷои чӣ хели мо лично ман намедонам ягон информатсия дар бораи шумо. Ман медонам кам. Мумкин ки тамошобинони канали мо ҳам надонанд, барое ки бори аввал дар канали мо ва мумкин аудиторияи мо дига аудиторияҳо фарқ кунанд. Мумкин бисёриҳо бошанд ки нашиносанд. Ба ҳамин хотир агар худтонро муаррифӣ мекардем хуб мешуд. Ма Гулноза Хоҷаева, таваллудум 2003. 9 сол мешавад ки телевизиони Баҳористонда кор ва фаъолият мекунам. Ҳамчунин саҳифаи инстаграми худам пеш мебарам. Дар филми хусури ман дар нақши Зайнаб бозӣ мекунам. Хай бо чӣ гуфта метавонам? Дар Баҳористон чӣ кор мекунӣ? Барномаоро мебарам. Барномаоро мебарӣ, барномаи мо домодаи гап зада наметонӣ. Гап зада не, чӣ ба гап зада? Амо просто дағалем ту наметонӣ дағал гап зада. Не, гап зада метавонам. Я репер меомад, ака моро дағал ҳисоб мекунам ки мо гаринем. Як герой чӣ гуфтаем? Я репер омад. Медонӣ хеле идеални мехона, идеални падбит намеғалтане ки мисол мо ҳам кӯшиш мекунем ки бихонем бит биғалтем, нағалтем куне ки меғалтем. Барои ҳам қадар мо тасмим гирифтем ки ма лично ҳам барномада ма хаб мекунам. Шумо хаб кунед ки гап мезана? Ту хатин Юсуф ту гап мезанӣ. Хоб бисёриҳо хейт мекунанд, акай берӯз дар комментариҳо ки акай берӯз бисёр гап мезана. На мо ҳамин барномада максимал кӯшиш мекунем ки хак ма муқа бисёр гап намезанам, не ки ма ҳам кӯшиш мекунам ки гап назанам. Шумо бисёртар меҳмони барнома гап занам. Чӣ минус дора? Кори Баҳористон та як тараф мемонем, ҳамин коре ки ҳунарпешагӣ яъне ҳунармандӣ, актрисагӣ. Чӣ минус дора? ҷиҳатҳои манфиш. Манфӣ. Хай хубиш да ҳамие ки дар раҳ мерӣ як ба меҳру муҳаббат салом алейк мекунанд, қатъи ҳурматат мекунанд, эҳтиромат мекунанд. Лекин зиёдиҳо қабул надоранд актриса шудани духтара ё умуман инстаграмда будани духтара кори бад фикр мекунанд. Ҳар кас фикраш ҳар хелай. Лекин ман фикр мекунам ки
ҳар як одам мақсад дора ку ҳар як одам як орзу дора бояд барои расидан ба орзуш худаш кӯшиш кунад. не ки ҳамаро хеле фикри бад қативай намекунад мардум ҳастанд одамое ки Ҳо. мардум эътирофшон кардагиай ва чизошон ҳамарӯзаш дад мекунанд не баъзан нафаро ман ҳамаи дар назар надорам ку баъзан нафарое ҳастанд ки ҳам чиза қабул надора намедонам чӣ фикр мекунанд лекин хай агар як касам хостгорӣ рава як ҳамсоя дига хоҳ нахоҳ мегӯяд вай актрисаи телевизоррода ҳастай инстаграмда ҳастай ягон ҷои безебӣ надора намилиш мора одамо ганда қишлоқӣ ҳис мекунам мисол мо ина қишлоқем ягон ҷои безебӣ надора ма фикри май просто ҳар як соҳада ҳар як одам сабаб мешавад ки ҳамхелӣ хиёл кунанд ҳамара рост мисол мисол айпишти як каси дига мисол боқимондара вай мекунанда боқимондара баҳо метиҳанд ёки як одам ҳамаи як сфераи калона обу руша паст мекунад ёки вай мекунад лекин авторе ман мая ганда қабул кардагӣ нестанд барое ки комментарияи бад нестай ҳамашон нағз дастгирӣ мекунанд гапҳои хуб гап мезананд хаяк дар муддати 1.5 сол 2 сол та ҳама мешиносам ма чизоро ман менатҳои туро хеле дар пешаи видео гуфтум вақте кино як соат як рӯза 1 миллион мегира и многого стоит и достижение хела калонай ба чӣ хотир гуфтестам аксарияти ами ҳофизаомон пешаи машҳур мешаванд байдои зур мекунанд ҳама нақз қабулшон мекунанд духтарои скромни киртои нормални мепӯшанд урён нестанд баъди ки як муддат мегзара баъд уже баъд дига хел мешавад мақсад очаи ман нигоҳ ки мардуми деҳот чӣ хел баҳо метаҳанд як ки мебинанд ки ягон юбка қатив ёки ягон пеши барш калони бадуя ёки баъд уже мегӯянд ки ишам ҷазир шид фикр намекунанд ки мумкин ам духтар просто форма пӯшиш дига шудай не ки уже любой кас ҳам хел нест мегӯянд ки ишам уже ам ранги ҳам машид вақте ки аввал ҳофизо мебиромаданд ку дар мисол телевизионҳо тамошо мекарданд кампиро тамошошо мекарданд вақте ки медиданам ягон либоси хушрӯ дора ягон мисол урё нестай ҳаму кампиро ҳамуда мухлисӣ мекарданд мисол ҳаму занакҳо ҳамуда лекин вақте ки баъд камтар бо гузашти вақт либосошон алишид баъд мужико мухлис не ман либоси тоҷикӣ хати озодтарам худман озод ҳис мекунам лекин бо ҳастай сёмкое ҳастай ки уда бояд ҳатман классикӣ пӯшум ман мувофиқ не классик ман маълимаи дар донишгоҳи миллӣ классикӣ мепӯша румол намекунам мисол гуфтестам ма любой масъалада худмона мисол мерам ки ба чӣ хотир гуфтестам ту худат фаҳмидӣ ки мо хелишам мегем уже мо ино айҳад мегзара ку уже далши дига сурудша гӯш намекунем хича тамошо мекунӣ ку унаша гуфтестем ва мо умед дорем ки гулноза ҳамхена мешавада вай ай худат зависит мекунам мақсад сурудат зур боша вай формаи тура ҳеч аҳамият наметавад мисол ма кида тамошо мекунам ҳаму занака нигинам он қулва мисол мешава ку просто талантиш қатъи ҳама гӯш мекунад бале мо ҳамеша дар назар дорем не ки ту нагуфти минусша вообще минус инстаграм гуфтем ту ҳунармандӣ ба фикри ту ҳозир чӣ чизи ту дар ҳозир туро мардум нақз қабул кардагиай ҳо мебинӣ дар кӯча чӣ мекунанд та ту медоне ки ҳамин чизо оста дилта мегира оста уже авқот хӯрдасти баъзан ҳолатҳое мешавад ки дастат пури авқотай мея ака сози хуби дастирон биё салом кунем бихе акая сурат бигирем фикр намекунад агар ту нахези салом алейк накунӣ ё сурат нагирем мегӯянд не хафа мешавад як такаббур буд катагӣ кард мисол вай хича гирифтай вай хеле шидай не ки мо бисёр гап задастем ма хапм бодаш охи ман нав вай хачи умуман дар бораи не шиносоӣ нест савол ҳамихе буд ки кадом ҷиҳатҳои манфии ҳунарманд буданд кадом минусҳо дора мисол минусҳоша ту умуман гуфтӣ ки мардум ма ира ёрдам мекунам и гуфт ки популярнигиш ҳама қаш минусае ки мақсад ягон кас хати отношения ёки гирифтанит боша ёки ҳамсият мегӯяд мардум моли ҳамин чиза қабул кардагӣ неста ки популярност вақте инсон правилни боша ягон зарари безеб надора мардум хел мегӯяд ки популяр нест значит ҷазирай ҳам хеле гуфтия раҳмат мадар шумо дарам фикрма фаҳмондед саломат бошед ана дар инстаграм ма боварӣ дорам ки ана аксарияти мардум ҳам хе савол метиҳад ки ана духтара вақти файрод мекунӣ
кай шу мекунӣ ва шӯи ояндаи ту бояд чӣ хеле бошад? 100%. Ман ҳамин рӯз дар инстаграмам апрос монда будам. Дар инстаграм апрос монда буд ки подкаст қатъи Гулноза мешава. Ҳамин савол нашта. Кай шу мекунӣ, чӣ хеле шу мекунӣ, чӣ хеле бача маъқул айта. Ва ҳамин савола ман додани будам ки акай берӯз ҳамин савола дод. акай берӯзи ҷаволи реклама кадастай. Мара нишона метавонӣ. Гап нагӯз. Кай шу мекунӣ ва чӣ хеле шу тудама. Бо хаб мекунӣ. Шуне. Хай ҳо. Шу. Я ма хидмат хеп пеш мона нигоҳ кунем. пешан нигоҳ кунем ки ман хидмат кунам. Не шух мекунам. ҳозир дар ин бора ягон чӣ гуфта наметавонам. дар ин бора чай ва чай буд ман 2 сола будам. хай вай ӯ давр буд. ҳозир ман бояд кор кунам. давр роз шӯрнокӣ дихта ту куайла мо намегем кор ку чихе нестай одаме ки бачае ки 20 сола 18 сола боло шава фикри зангирия накунад дихтаре ки 22 сола шава фикри шӯкунӣ накунад. ай фикри шумоай ана дида ихтон гуфтасе ки нестай ихе дихта хая ина ман рӯ бароиш моштам акай ки мақсад ҳама мехоҳа оилаист. хамали мо намегем ту кай шу мекунӣ. хоб иҷаштак ҷавоб натаҳӣ ту ша фикр накардай шавҳари ояндаи ту бояд чӣ тари боша? худаш боша тамом. Чӣ хеле боша, кадом качествора дошта боша. Чӣ ба имони савол. ҳозир ман бугум хай шояд ки ба иҷа ягон мухлис боша. Биё ту бугу. юрави хай барафта хучуна ҳама хислато дахчон када биёям. бароям намехом. намехом бугум. ахчон ягон кас дига созам. шумо хислатои плюс шаб наҳастем ҳамин рӯз. ду касае. ду каса боша? ман ду касави. Не, мақсад хеле одам хича кадан ту хаб наметавонад. гавна хоб рафтем. биё рафтем. Аҳа. Якум. Якум нанавиштам. Ту бор. Дуюм. Дуюм ша ту навишти? О. Хуб. Кур эй боша. кур. Кур боша? ман гуфтаисам. Не кур боша? Кур меша? шумо ман нафаҳмидем. Кур боша мегирӣ? ман намедонам дар насиби ман кия ё чияй. Ту дар насибат не ахи миёя бача. Амра мегирӣ? Шефчара мегирӣ? Шефчара мегирӣ на? чима бечораро мисол миёред. вай арӯс дора. ӯ арӯс дора хафа накунед ӯзи арӯсш Хамали. Шефча мефаҳмад. арӯс дорӣ? Хамали. Не, не. шефча худа чӣ мегӯй? Шефча? Хуб. вахан. О шефчара Ту бояд бечора. ту хай намехоҳӣ дар ин масъала гап задан. не намехом. Хай. Хай майли хаб мекунем. Хай биё бестем. Хай ту бугӯ ягон масъала мо гап занем. Хоб, биё ман як ду чӣ добавит кунам. Ака дар короче дар ҳаёти шахсӣ бисёр дури бад намедуроем. Ман вақте ки акай берӯз мара занг зад гуфт ки меҳмони барномаон ҳамин одамай, ман ютуб дар дромам як чанд бор поистон тамошо кардам. Як ду барномада ҳам хеле навиштагӣ буд дар ковераш ки Гулноза пеши модараш рафт, модараш вай рад кард. ва баъд аз наме чанд сол Гулноза модарша дид ҳамин ситуатсия чӣ хеле амра камтарак мефаҳмонди мода фаҳмотар мекарди хуб мешид. Нахоҳӣ гап назар. Просто мо ковероро бибинем, мо намехоҳем ки ковероро ҳам хеле кинанда. Мисол вақти Абдурозиқов баром фурӯхт, як чизо мекардан, мо ҳам чизоро дидан намехоҳем. Мо мехоҳем ки на мегӯянд ки шумо бо як каси дигар дар робитаи ишқӣ ҳастед. Ин дуруст аст? Гулноза Хоҷаеваро модараш аз хона ронд. мегӯянд ки Беҳрӯзи Шарифӣ бо фалони робитаи ишқӣ дорад. Ин дуруст аст? Мо фаҳмидем. ба фалони занг зада. ё дурӯғам мо медонем. Ин ковери дурӯғам. Та агар ту рески мара бигӯ ки дар ин масъала гап зада намехоҳам. Ту барномаи мо рески. не аллакай ҳама медона. барои ба ҷо карда намехом. бахтамон ана ки шинед ҳартон ман гӯш кунед. хоб ҳаво ма очама кофтам аввалин бор. бахшиш пеши гапида. чӣ хел чатата кофтӣ? кана барнома кардем қати акай бардин сабур. барнома кардем ака сразу пайдо накардему. Не мо намедонем. този очада куҷо буд? Чӣ хел ту мора ҷоша нагу мо намедонем. мақсад ин ҷои шумо мара очам да ҳаштмоҳагӣ монда рафтагиян. хоб ҳаштмоҳагимда ма пиру кампире ки калон кардагиян очаву тайма худо раҳмат чон куна айни ҳол да қайди ҳаёт нестан. мара то синфи панҷуми ма калон кардагиян. 12 март очам гузашташтагай. 13 март отам ҳамун нафароне ки мара ёфта калон кардагиян. баъд аз сари во ма қати тағоим истодагим. тағоимам қати заншон ота оча мегум
тағоим қайди ҳаёт нестан. Хай баъд як рӯз ай ҳамиҷа фаҳмидам ки ота очаи ман мурд мара як бор нагуфт ки ту духтари мо нестӣ. Отам мусафеди пирай суратоша дар интернет дар саҳифаи худам шояд дида бошен. Ҳамун нафаре ки ман пайдо кардаган мехостанд чизе биган, лекин натонистанд гуфта. ҳамун лаҳза дар пеши рум истоду баъд магазин рафтум. Ай магазин яда чӣ гирифтам? Дар магазин пурсидам ки духтари кӣ? Ман гуфтам духтари фалонӣ. Буромада ҳисабдам ки хеле гуфт дурӯғам мегӯям. Гуфт и духтари вай нестай гуфт. Духтари апашам нестай гуфт. Ира ёфтагиам да. Ҳамхе гуфт. Баъд чизе ки харида будам ҳамҷа мондуму хесам омадам гиракада пурсидам. Аям хонагӣ бигем фаҳмо тағоимшон. Отам мегуфтам. Гуфтан ки не дурӯғай. Вай дар бораи дигар кас гап заден, ту ба худат кашидӣ. Хай майли бо фреб хӯрдум, бовар кардам. Ҳамхе штагием кругда ҳама дар бораи учаи худаш гап задистай. И дар бораи учаи худаш, вай дар бораи учаи худаш қатъи ҳамсинфо дар майдони мактаби деҳода. Ман нафаҳмидам будам ки очаи ман хеле гуфт Гулноза, ман чӣ фаҳмидам дар хонамон гуфта ки очаи мурдагид очаити неста, и очатам очаити неста, очаити тура парфтагай. Ҳамунҷа ман хесам рафтам, маҷбур кардам хонаводара ки мара ростша бигем ман киём, ки ман ҳар куҷо мерам меган иш мега ки очаи ваш неста, иш мега отаи ваш неста. Ба хай мара гуфтан ки ҳо ман очат нестам, очаи ёфтагитам очаити неста, очаити тура монда рафтагай да ҳашмоагит. Ай ҳамун рӯз, ай ҳамун соат ман сар кардам. Ҳар дам дари синфхонаи мактаб кушода шуда нигоҳ кардам ки ҳозир медурам мегӯяд на ман омадам бачам. Намедонам чӣ ба ман хеле фикр мекардам. Ё баъди ӯ хай тамом кардам мактаба, коллеж дохил шудам. Ҳар як занаке ки дар раҳ мара як суроға мепурсид, ман фикр мекардам ки ӯ мегӯяд ки ман очаитиам. Ё шамол мешуд умуман хеле то ҳолати омада расидаги будам ки мегуфтам бӯи очамай. Очае ки мара ҳашмоагида монда рафтагай. Ман на буша ҳис кардагим, на дидагим, на номша медонам. баъде ки акай Бардин қатъи шинос шудам, апай Насиба Рустамзода қатъи шинос шудам, хоҳиш кардам ки бё ман як барнома кунам. Шояд ки агар ман очамам наёвам, дили ман ором гира ки ман вазифаи худам, қарзи худам иҷро кардам. Барнома кардам қатъи акай Бардин Сабур. Рости зиёди занако қатъи шиштам. Ҳар як тиё ба умед меомадан рӯ барои ман мешуданд. Ман ба умед рӯ барои ё мешудам. Ваям фарзанд гум кардиян, мара модар гум кардам. Чанд кас қатъи шиштем, хулас умед макандам. Гуфтам ки намеёвам. Ба як рӯз шаги будам ки акай Бардин зангам зад, гуфт ки хита гум накун. Просто ҳозир як кас гуфт, ҳамхе историяш ба ту монанда. Мерем қатъи вохӯрӣ мекунем, мебинем гуфтак. Бахай рафтем, ай дар рӯзашон дуромадем. Ай дар рӯзашон дуромадем ки машғули кори хонан. Ман хонара дидам, авҳолшона дидам. Дар омада баробар ман фақат мегуфтам ки очамаём, ман фақат саволои дилма мепурсам ки чӣ ба мара партофтай, ба кадом мақсад. Лекин ман авҳола дидам, ман уже савол дода натонистам. Барое ки дилам сӯхт. То ай куҷо фаҳмидӣ ки вай очаитай? Дар вақти зинда будани отавочам, ам нафаро ки мара ёфтану калон кардан, ман Солиҳ ва Маърифат будам. Баъди гузашта шудани ӯ Худо раҳмати очам тарсида ки мара мақсад интернат набарам гуфта, ба ному фамилияи додаршон кардан, Хоҷаева Гулноза шудам. Дуромадам ай дарвозаи очам. Баъд як калимашон гуфтам. Гуфт ки? Гуфта, гуфтам ман Маърифат. Ҳамин лаҳза дар интернетам ҳастай. Ман як калима гуфтам. Гуфт бё хонада гап мезанем. Хона дуромадем, дар ҳамин рӯи долоншон ягон савол надодам. Нагуфтам чӣ ба мара партофтӣ, ба кадом мақсад. Ягон чӣ нагуфтам. Хучон на ақл кардан, на сар кардан. Хай шароит мо нашуд, маҷбур шудам. Ман 8 моҳа будам. Албатта ай вақташ бисёр мехӯрдам. Барои шароит набуданшон. Батра дар куҷо партофтиям? Дар пеши поликлиникаи рақами 8. Ота очаи худраматии ман дар пеши ӯ поликлиника ҳавлирӯ буданд. Ҳар душон. Ҳавлирӯ иҷа больницара мерафтану айра ҳис мегузаштан. Отам дар парки айни. Дар парки айни қалавур буд, очам бор мефурӯхтанд. Ба нақл кардан ба гуфтам ҳозир ман ай дастам ҳеҷ чӣ намебия. Гуфтам нагем, гуфтам
дигар барои чӣ мара партофтаен чӣ шуд нагин. гуфтам ман ина фарзанди шумо кофта ёфтам, ай дастам чӣ ки биёя баротон мекунам. ман хе гуфтам шуна ки ман ози шароитум ака калон несту, то андозае метавонистагим шумода ёрдам мекунам. маслиҳат мон ҳамин буд. вақте ман хонаи очам биромадам, чанд рӯз пасаш акай бардинда занг задан ки биёин мара барин ки мада зӯроварӣ шудестай. Барафтам квартира гирифтам. очама қатъи ду бачаш гирифта овардам. як моҳ қариб қатим зиндагӣ кардан. медонӣ чӣ хеле лаҳзаҳо буд. ягон бор хеле орзу мекунӣ ки очатра ай дар кор дагсел куна до отбутия ё ай кор омадан тра ждат куна. ҳамаи ҳамира ман фақат орзу мекардам. вақте очам дар пеши чашм буд ку ягон гапаш дар назарам наметофт, ҳатто ягон гандагиш наметофт. барое ки ӯ чизое ки ман орзу мекардам ҳавайёра дидеста будум. ман саҳар мехестам, қатъи очам чой хӯрдестам ё кор мерафтам, то дар дарам меомад. барои ман беҳтарин чиз буд. як рӯзам хеле вазъият шуд ки хеле баъзан ҳолат мешавад ки одам ё вақт дора ё вақт надора. сари дастархон иштагем, намехоҳам ки бад бугуму гуфт ман фикр кардам ки ту журналистӣ, ту сумдори хонадорӣ, та ҳеҷ кас будай. инам қагап мара нест кард. ай ҳама чӣ дилмонда шудам, ай корам, ай дарсам. барое ки ман ҳам мерафтам дарс мехондам, ҳам кор мекардам чандтарафа пули квартира спорум. мақсад расходи хона бо вуҷуди ҳамаи ман ҳеҷ кас будам. ман кофтум ёфтум шуна. ба чанд ҷо дар чанд комментария хондам ки очаша кофт ёфта, очаша нигоҳ намекуна. ман қарзи хидмат иҷро кардам. ман хостам ки нигоҳшон кунам, лекин нахостанд. ҳеҷ каса дар пеши ҳеҷ кас маҷбурӣ ман карда намешавад. ҳар куҷое ки ода роҳатай ҳамунҷо бошанд, главни саломат бошанд. агар ман бутонам, яъне ҳозирам бутонам дастам бираса, ман мехоҳам ки ноаён кӯмак кунам. барое ки як бор мара партофтанд, ман кофтум ёфтам, бахшидам. дуюм маротиба ҳамин коре ки дар 8 моҳагим карда буданд, дар калоним кардан. ба ду чашми худам дидам. учен очама намешинохтам ки буд мара партофт. аҳози ман ба ду чашм дидам. ҳатто ман қафои мошинаш давида гирья кардагиам ки гуфтагим оча нара. мара занаки кампири ҳамсоя аз замин бардоштагия, очаи ман даже ови дидаш рехтагӣ неста рафтагия. барои ми мумкин очат набуд. очамай чӣ очам нестай. кам очат ҳама одамое ки ДНК накард. не обязательно ки зоидаита. не обязательно гап дар бораи кизойдае ки калон кадай намера акай барон. тара очат намуд ду одаме ки ёфтанд, оча отат ҳамаи дигар тадам вич кара нагир. ман хост агар ман намекофтум, намеёфтум ку. Не, хости кофти. ой шумо гӯш кунед, шумо дар ҷои ман набуден. ман медонам, ман дар ҷои ту мебудам, ман медонам, ман тара фамилиясам уже намефаҳмам, дига позитивна гап занам, ман тара дар ситуация дромадастам. Да 1% намедонам, 99% ман эҳсосам карда наметонам. ана барои ҳамин дарана чӣ буда метона ки та метонӣ бугӯй ки ман фикр мекам нигоҳ када. ман як гапот мегӯм, моам хеле ситуация иштагие ки рафтагием як занаки камбағале ки бароя падгузник металбид. моам хеле баровардагиемаш, хеле як сумаи калонам хеле додагиемаш. синмо хеста гуфтагие ки гӯш кунен, шумо курс 150 буд, шумо мада 149 оварден, 1 миллион рубла. ман ҳози ҳамун чизо пеш уместа ки ӯ да фарзандаш, касалаш, дигаву дигаш муҳим нест. ҳама хел одамо хай бидай мутаассифона ман наметавонам отаву очаити наму ду марда ки ты худо раҳматшон куна унам воан дига хай ман намедонам чӣ бигум барои ки акай берӯз мара ҳама бигем ки ӯ худо раҳмати отаву очам барои ман ҳама шароитҳоро муҳайё карда. ман ягон чӣ кам набудам. баъди сари ӯам дар хонаи тағоин будам, ягон чӣ кам набудам. Проста тағоид бигем аму модарта додараш буд, правильно? хай дига ман хостам ки агар ман намекофтум намеёфтум, не тоқама
хай нигоҳ ки и я Киё? ҳикмат 100%. и кори илоҳи Сужденoi чиз. одамое ки тира ёфтанд мумкин ам мардак дар ховш дар намозиш дуо кард ки худованд ман фарзанд надорам мара ягон фарзанд бите 100%. мисол ин чизо ака берӯз ма ба хотири накуфтум ки ма ягон чи аю бихоҳам ма просто гуфтум хостум ки ёфтиш бахта фаҳмидӣ очаи хидма бидонам очаи хидма бидонам саволои дил ма пурсам агар ман намекардам шояд ки мара ҳамин фикр рӯҳӣ мекард мисол ман хеле ситуатсиё мо дорем ам хеле одамое ки як каса гирифтагиан калон кардасан исуса ҳами модаро ва падарое ки аввал ай модаро ва падаро илтимос кӯдакотона насиҳат кунед ки як кӯдаке ки як кас қабулш кард ё ки овардагиашо ки ай дом гирифтагиай ҳамвора шумо айдани шумо мефаҳманд аму кӯдако ки ҳамин одам ам хеле ай илтимос ҳамин чизора дар пеши кӯдакотон наген нигоҳ кунед ман хеле ҳолатода бисёр рӯпарӯ мешавам ту мегӯяд ки фарзанди фалони тира надоштан шароит баъд наи тавоид дадодан тавоид гирифт калонат кард мисол нигоҳ кунед то куҷоро овардан мерасонад агар тира ҳамунҷа намегуфтан амво ту намефаҳмидӣ тира ҳамун худованд одамое ки амво дар ҳаёт чун намегуфтанад ранги дихтари ту даже нигоҳ ки ту даже чувствоват карги нести ки амво та очаи худат нестанд бароям қадар ман раҳмат мегӯм амода худованд ҷошона ҷаннат кина раҳмат мегӯм авлодошонда ам хеле одамо будиян нигоҳ ки раз кӯча меруфтиян значит ту қа шароити хубам надоштанд мисолда ба ҳамин хотир ма позитивна барнома карда медам дига меган ку яке мега зори фарзанд яке безори фарзанд ана ман мехоҳам ки касе ки фарзанд калон мекуна вақте ҳамун фарзандаш ба ақл мешавад худаш бишинона худаш қатъи ҳамун кӯдак гап зана ки ай даҳани дига кас нашнававу зарба нахӯра ма то қа барои ҳамин кофту меёфтам ки ма дарунам бояд холӣ шавад хай значит ана нигоҳ кунед ам падар модар нагуфта ҳастай ку мисол ягон хеш ҳама медонад ку хешош медонанд ки амира гирифтагай хаям хеб ромадагай ва обшим ана худованд додайта имрӯз соҳиби нони соҳиби номи обрӯ дори беобрӯ бо чанд барномар да мегум беобрӯ як секунда мешносанд худ медонед чихе беобрӯ як секунда популяр намешавад некоторе ҳамчун як духтари баобрӯ мешиносанд имрӯз мебинам ана соҳиби алғманони соҳиби мошини соҳиби телефон ама ту вақти мошин дориву ана нони хӯрдан дориву халадилник да чиз мефора мебари уже та айними аҳолии дунё да бои мисол бо далши агар сум позволят кини хитаво ягонҷо курор бирай қариб ай 90% аҳолида худованд ҳар каса ҳар хел медодай умуман ма фикр мекунам ки агар дига ҳамчизора фикр накард намешава фикр накардау дига там модар падарат худо раҳматшон кунад гузаштанд тамом ака дига и хеле ма кӯинам ма ба бисмилло чихе фикр мекунам ман наметонам хеле кор карда одамо хай метонанд хай зиқ наша хай ҳама кор пишти худаш я ҳикмате дора фаромӯш кунем я ҳалибой шояд агар ҳамин коро намешуд ма то ҳамин ҷоа намерасидам агар очам мара намемонду намерафту ма дар шароити сахт калон намешудам мисолои бемаъне дорум озир просто ҳамун очатай ма ҳичи гуфта наметонам наген намегумам ман намегумам хай биём ин мавзӯъро маҳкам мекунем уже мо дасташ нафаҳмидем дар бораи ҳаёти ту дар бораи фаъолият зиндагӣ оли мера бо мегардам мебиёй ин чиза ма дар хидмам дар мағзи сари хидм ҷо карда натонистам кӯшиш мекунем ки дига дар ин мавзӯъ барнагардем хоб ё бармегардем ба мавзӯи конфликти ту дилноза хоб ман дар ин бора гап задан намехоҳам чӣ ба чунки ман ҳечка хайп хабидани дестам не хайп не чиз барномаи мо барномаи мо датаво барномаи калони хушрӯае ки ба хайп ягон кас ниёз надорад ин барнома даи значит нормал шӯхӣ мекунам шӯхӣ менам намефаҳмӣ ман намедонам лична не ин чизе ҳаст ки публично шудагия да мақсад шумо ҳам хусумати шахсӣ ман дар ин бора гап задан намехоҳам агар ягон чиз дори биярдем да болаш гап бизанем хуб ҳатон гап занем гап шид кало небудуне ки короче дилноза 2023 блогери сол шуда буд номар пеша баъд дар ҳамунҷа дар вақти баромад мекард ку сухан метаниша баъд гуфта ки эмоционални баъд гап задаги баъд гуфтагие ки ман як амо атривокша тамошо кардем дар инстаграм мегӯяд ки баъзан одамое ки дар роликҳои ин ё он блогерҳо иштирок мекунанд чона актриса эълон мекунанд мега барои актриса шудан 4 сол бояд бухониву ҳамин мавзӯъ даган задаги як сол дига барои журналистӣ бихоҳам хебрем
ҳамин мавзӯъ гап задагиам, баъд ай пишти ҳами баъд 1 сол пас чӣ шидагиан, короче ҳам хеле конфликт шид, баъд сторисашон ҳам дидим дига далиша намедонам ин қатъиш чӣ дошт, агар не вроде дугона ҷониб да не? духтаро дугонагӣ надоран. Не, ёк не, бачаҳоя гап мегӯям. Ма реперам мисол. Ма хондагӣ нестам, на институти санъат. Ана Абдурозиқ 10 миллион аудитория дорад. Ва институти санъат вообще хондагӣ нест. Вообще. Мактаби миёна хондагӣ нест. Ами институти санъат як гала одамо хондаган хиёл мекунанд, ҳамаш популяр нештанд. این معنی خوندیم خیلی خوندیم ما مکتب خوندگی نیستیم بعد چی ما جام پیاننداری ما چیه پای اینا تو خوندگی نیستی نه من تا چی رژیسوری خوندگی نیستی نه خیلی هستن چیزایی که مقصد نه هستن چیزایی که او نه مثلا دکتری او باید سرتیفیکات داشته باشی که تو دکتری مثال دلوار سفرف من نمیدونم اکتوری خوندگی هست نیست نه که پروژه چابی چند کلونه гап да хонда ман хиёл мекунам ки ана ҳамиҷа агар як одаме ки ҳунараш зурай як одаме ки хондагиай бояд ӯ ҳунарзура бояд чӣ нага ягон чи ай таҷрибаи худаш битона ёд бития ира натона бояд и чӣ нага барои ки вақте мардум признаватат мекуна ку признай ма баъзан ҳолато мешаванд суруди солон дигаву дигашам мара мегӯянд ту нарафти ё ки тра над ман мегӯям ма признание халқа дорум ма треки кофе мегуфтам бояд суруди сол мегирифти сус мегӯяд треки кофера мардум қабул кардия дига ма ба ӯ статуеткаву дигаш ниёз надорам вақте мардум қабулат мекуна ма ина мисол агар бигирем ина ты нағз ҳаракат кардӣ киноотон ё ки хизматҳои мумкин набиҷон пирматфай мисол ҳамун канали замонавӣ медиа ҳаракати зур карданд ҳаракати барое ки навиду буданд касе дар ютуб кор кардан осон нестай и инстаграм любой кас видео не ам хеле откровенно мегем ҳаракате ки ваё кардан ҳеҷ кас накард 100% ягон кас накард хондан нахондан ин чиз муҳим нестай рост бисёриҳо фикр карданд ки мо барои ҷоизае кор кардем барои ҷоиза иҷа сухан дар бораи хондану нохондан дипломдорию бедипломӣ буд ма дар зери аккаунтам нависондагим ки актриса ва қаҳрамони филми хусурима ҳам хе нависондагим ба ӯ мақсаде ки ма диплом дорум ма актрисагӣ хондагим не ба мақсаде ки дигарро дар киноошон дар роликошон мара ҳамчун актриса фарёд карда метавонанд хуб барои чӣ ҳамин гап 1 сол пас биромад ин кор 1 сол пеш шидагӣ буд баъд 1 сол пас дида наша ё не 1 сол пас ӯ видеоам дилоза ҳашаст карда гап забуд аммо аввал да биромад буд ҳама шайби ассотсиатсия блогерои тоҷикистон ай ман сухан намекунам дар ин бора вообще нормально не чизе ки маҳкам шидагия вақте ки сидқан одам кӯшиш мекуна барои боло рафтан сидқан кӯшиш мекунад меҳнат мекунад заҳмат мекаша инам хекада янимаш мекунад ку дига дилат ай ҳама чӣ мемона худда умед дода наметавонӣ ки ту бояд пеш бирай аз зиёдиҳо мегӯянд ки кӯшиш ки и бояд ту дарша не дилмонда мешавӣ ҳамун чиза дига дидан намехоҳ ту хеле худат ягон хевай доштӣ ки дар блогери сол ҷоизаро мегирӣ ман рости гап ҳамун рӯз билет доштам бояд Ташкент мерафтам ҳатто числои билетам ҳаст агар бовар накунед телефон нишон тиём ман бояд ҳамун рӯз мерафтам лекин хай гуфтанд ки хуб намеша ҳар касдам даъватнома наметиҳанд даъватнома додиям бояд бира иштирок кунӣ то одами раст то уҷа даъвати сегона да биромадӣ ту дастои мо ҳадафмон ҳамияе ки ҳами одамое ки ягон вақт ту медонӣ ки ман чанд сол мубориза бурдагим ки баъд мара ҷоиза бутанам ма мерафтам ман мегуфтам бача трекҳои мара гӯш кӣ читкаи мара гӯш кӣ панчлайнои мара гӯш кӣ клипҳои ман чӣ ба ӯ гирифтесай чӣ ба ба ма чӣ бояд дастма сар бутам бигум не ҳеҷ корот хатоай агар дар масъалаи честнигиш аввал худо охир худо мо ягон каса не талчок додем не ёрдам додем не бировардем аввал худо охир худо ма ҳамун аъзои шуро дарем ма агар бинам дар ҷое ки намик қирик ноадолатия ма оҷа кор намекунам бароям қадар кӯшиш кардан дар кор ҳар як каса мо мумкин як хел ҷоҳода мо худмон ба кала нагирифтагӣ мо профессионалоро файрод мекунем мумкин баъзан профессионало ҳастанд ки ана лични ягон чиз доранд ягон каста хусумати шахсӣ доранд бо мо кӯшиш кардем ки
нисбати ӯ сол хатогиҳои имсоламона ислоҳ кунем. Не ки мо ҳамчун як ҳунарпеша, ҳамчун як ҳунарманди зан мо ба кала мегирем ки ту ҳунарманди зурӣ ва тавсият метаем ки хе дастота сар нате акмай хе ҳаракат ки соли дига ки- нашава. охири кор Соли нест. И охири кор нест. И охири кор нест. ма ба он мақсаде гуфтам ки шумо чӣ хеле Боз гуфтан фикр ки мекунӣ мара ки мардум қабул боз кардагия баром боз ба ҷоизае фикри ку ту зури ё ки мақсадам не ма тарафдори мисол амина ҷоизара не гирӣ аминара не мисол аминара хайр тараф мемонем. ози бисёр чизо гуфтан мехом лекин намегум Бугу хе. баъда Хай бугу, записа ака. жихтен баъд ман мегум гапома Намоза не акуҷа уҷа звука мекушан Не нагу не нигоҳ ку тра мардам қабул карда ти чу барои ман ҳамин ҷоиза хай тамом барое ки шухто авторе ҷоизаи дорум мо ана ёдонашем ки мо ҷоизамона 4000 сомонӣ харидаем мо 4000 4000 сомон занг задагия чанд қапас чора ягон қапас занг нам занг задагӣ нест нирҷавеш истала ашмо нирҷавеш оригинал шуда оригинал бахтои хеле шуки нафаҳмем мо слишком мо ҳар як участникда бо победитель да маблағҳои пулӣ буд иш буд уш буд мо кӯшиш мекунем ки мо агар рафта бошӣ уҷа ана чӣ буд уҷа ҷои хӯрокхӯрӣ карда будем дига ягон ҷо мера любой ҷоиза спори бурай хеле ки ассотсиатсияи блогерои тоҷик ташкил кардем мо ҳама хел чиз набуд имсол бе ҳадди бад зур кардан набуд бача кофе ташкил кардем искем охрана красная дорожка ҳамаи чизша мо дар сатҳи олӣ кардем даже довариша ку ба бисмиллоҳи раҳмони раҳим ина доваро мо истодем амуҷа варақҳошон дар пешон сетаи роли ка мондан баҳо мондан ку аъзои шӯрои мара нишона доданд ки чанд голос дора мара даже ки штоб ма ягон каса пихат ё ки нагум ки ғолиб рачкай ма ё ки иш ма хиёл мекардам ки ғолиб вай не рисола мегира мисол ё ки фавик мегира ё ки ма хиёл мекардам ки ё ту мегирӣ ё ки дилноза мегира не ки дилноза бояд признават кунед дилноза имсол ҳичи ҳаракат накарда буд не ки чӣ хеле ки ӯ сол ҳаракат карда буд имсол ҳаракат накард имсол бояд ҳар як чиза ҷои худашда бугӯй на истихтае хеле бугӯй роналдо зур буд амсол ӯ сол роналдо зур месси буд месси зур буд барои ҳам қадар ҳезнеш месол ҳаракат накардам сои ҷоизааш соли дига ҳаракат кардай ту иҷа гуфтаесам иҷа айби ассотсиатсия ни в коем случае кардан дар кор нест барое ки мо тарафдорем ки ҳамхели одамо дар бари мо бошанд ва мо дар бари ҳамёем вале ҳаракат ки соли дига мешава дар ҳаёт ай чӣ метарсӣ рости гап ай чизе ки метарсим ба сарам омад ноумед шудам ба я умеди калон очама кофтум лекин бо партоф оли бо гудак меёвӣ ту зиндагӣ пешай хай ана ин савола баъдан ти нагане бес чӣ хеле ай чӣ метарсӣ гуфт чӣ ҷавоб дод ма нафаҳмидам гапша ай чизе метарсӣ ай дурӯғ мисолан тамом дар чашмам нигоҳ карда дурӯға гуфт ки дӯстут медорум ҳамчун духтар фарзанд лекин чӣ хел фарзанда бо мепартои меравӣ акай берӯз хай нафаҳмидем ки гулноза ай чӣ метарсидай хай ба сараш омадай мутаассифона шумо ай чӣ метарсен дар ҳаёт брат ма дар ҳаёт ай кентини прав метарсам серьёзно гап зане серьёзно гап дар задест ҳаёт ма ай кентини прав метарсам хеле радноҷон ма дар ҳаёт ай кентини прав метарсам кентои прав ту видеора дагӣ ма дагӣ мега шумо дар ҳаёт аз чӣ метарсед радноҷон мега ман дар ин ҳаёт аям кентони прав метарсам фақат чотки гап мезанам не хай ки ма пешниҳод мекунам ака қабул кунед накунед ҳама вақт хуби хубай бобои ман мегуфт худо раҳматш куна 100 дамур вале беста гап ман гаптон 100%. Шумо гап ман мебаред ко гаптон 100%. Лекин бо баъзан оштишем ай хуби истифода мебаранд. хуби хуб ай хуби истифода мебаранд. Шояд ки ай хуби зиёд ман ба ҳамин ҳол ғазидам. ана нигоҳ кунед як кас ганда шид як кас бояд хуб шава як кас бадӣ мекунад туро бадӣ кунӣ то чӣ фарқ мекунӣ ма ба фикр мечкардам бадӣ накардам ки да бадӣ не ма савол додесам вақте шер буд ки ман бад кунам ту бад мукофот диҳӣ пас фарқи байни ма ту авқот чист бигӯ хайна шумо мард хитон савол додем ки актрисагӣ чӣ ҷиҳати манфӣ дораву мусбат ай нигоҳи шумо
айнигоҳи мардо вақте слишком популярный мешавӣ, як вақте аз зани, вақти зани зебоӣ, шавҳарда ҳамин чиз чӣ мешава? Бигем як минусш мешава. Ба чӣ хотир? Вақте зани зебоӣ, вақте дар чишми мардами метовӣ, вақте шӯи ба номусу ба нанг мекунӣ, мисол да, ин чиз бояд ба иззати нафсит нараса. Ба нанге ки бо тра нигоҳ карда битона мисол. Вай наметона уже далши уже рӯз то рӯз вақте мегзара, вай намехоҳа менталитети мода, наметона уже ки мақсад занаш бубуря баромад кунад қати як марди дига саҳна ё ки як рол бозӣ кунад, наметона. Минусш як ҷо қати гудакат рафта наметони, оянда мерай мақсад 100 дӯст дорӣ, 100 душман дорӣ, 100 хейте дорӣ, зани ҳайталӣ, духтари сангалӣ, мисол намедонам, мисол мефаҳмям гапора худат мималёдна. Ҳозир нағз қабул мекунӣ. Ҳозир представед ки ты пага қати шути, мегӯянд чӯ карди зани сангалӣ, мисол правильно гуфтесам? Правильно. Дальше мерем. Плюсш мардум мешиносад, рекламодатело аст, пул тамом. Барои пул ҳам эътирофи мардум пул. Касе мега ки ягон чизи дига дурӯғ мега. Баъд як чизи дига ки ҳамин машҳурият одамда мефоридай. Одама мефора ки бидонаш, одамо аспои $100,000 мехаранд ки номшона як бор дабиз бигиранд ки аспи раиси фалонӣ. Мора худованд худаш обрӯра додагай. Ва касе мега ки барои ягон чизи дига дурӯғай. Ами дунёда мо мием штоб охиратмон обод кунем, нормально зиндагӣ кунем, ба ягон чиз савоб хати бирем. Плюсш камай, минусш як галай. Не ки мардумиро набинам, мардум хиёл мекунад ки дар ҷои мо бидан гарини осонай, па кайфай. Дар савол ҷавоб гирифтӣ? Я савол дига. Ту оянда давом доданӣ ё ки ягон определёни время ҳамин кора карданӣ, баъд бас карданӣ? хаб дар ду савол як бора ҷавоб медиҳам. Ду савол додам? Не, саволи пештарае ки акай барон акай берӯз ҷавоб додан. Ман ҳамаи кора гуфт якай берӯз ба хотир мекунам ки зиндагима пеш барам, барое ки ман як хидмам, бор зиндагима хидм мекашам. хостум як кас шавам, орзуи очама амалӣ кунам. А вақте ки дар зиндагии ма амун марде пайдо мешавад ки дар ҳақиқатанам ай худаш ягон кас намесӯзад, дар мади аввал худашай ва метона ки занша хушу нигоҳбин кунад. Бас мекунӣ? Карьерама? Оз чӣ хелехтон гуфтан ки ҳеҷ мардак намехоҳад ки занаш дар публика бошад. Калем ба калона гирифт. Ниё ки ана бема саволта барнома саволта барои сарма бутумаш. Мақсад я мардаки пайдо шава, ба калат бигира, мебини мардаки хубай, хонагӣ, урфу одаташ ҳама чизаш туғри мегирад, нигоҳ бинед када метона. Мақсад пага падари мебини ки оянда ана падари фарзандотай. Ты тайёрӣ барои да ҳамун кас агар бинӣ дар ҷои хушбахтира нозада савол додам, не? Тайёрӣ барои ҳаму карьерата маҳкам кунӣ, ай қафои зиндагӣ чай? Не, ты рост шаб гу. баъд ай ҷанбасти кино кинои шумо не охи гӯш кунам шумо да ҷавоб диҳам. баъд ай ҷанбасти кино баъд ҳамхе ният дорам ки агар дар ҳақиқатан ҳамхе нафар пайдо шавад, ҷои хушбахтира на популярнигӣ мегира, на пул мегира, ҳичи гирифта наметона. Мехоҳам оилаи солим дошта бошам. барои ҳамин агар ҳамхе нафар пайдо шавад, албатта ман оиларо интихоб мекунам. Не ки ҷон тагардам бо шута ҳар рӯз видео наги имрӯз шавҳар рафтем авқот некунем. Илтимос. ӯ вобаста ай мардай. Не мо мегем ки вобаста ай мардай. чихе мард худаш намехоҳам ӯро маҷбури сторис мекунам. Касе ки худ чай. Касе ки таргет сар на якай берӯз. бародару ҳама каса гӯш мекунем. ҳамча бародар номраи WhatsApp ки мондагӣ бародару рақами WhatsApp ки мондагиам. Касе ки худ чай дуруя нестай, мақсад ана зангирай зиндагиша аробаи зиндагиша бурда метона. ина бародару не ки беҳуда занг назанем. зайнитай ма уверенам ки ай 190 духтари ҳамҷа бимонӣ бипурсиш даже аккаунтша мепурсиш ки удалид мекунӣ, немега.
агар нем аккаунтиш ҳеҷ И фоида ҳама чиз временная, ҳама не мо аккаунтам, медонем ҳама чиз. не айсад мо бачаҳоам хелем ма ҳамара винат накардем не ки айсад 90 духтара биёр бишнон мегӯяд не баъд ма чӣ қадар меҳнатҳои ма чӣ меҳнат кардӣ ту рафтӣ сурат гирифтӣ дар малдиви тайсусо мондӣ тамом хай места просто барои худам одам ҳеҷ вақт барои худаш сурат намемонад сурата мемонӣ ки одамо бубинанд бубинанад баҳод бутам бубинанд бусӯзанд. диди занинамура дидам ана истора вақте ай тараф нигоҳ мекунӣ ку зиндагӣ дар назарат уже ҳама чиз ясни мешавад баъд дигар бародаро кӯшиш кунен ана илтимос суратҳои семейни монен мо намегем монен оилатони инстаграм будура суратҳои кӯдакотонам монен гадафшӣ надорен монен қади зантон мо дики нестем просто илтимос ҳаму ценности ки зани тоҷик дора ҳавая тирят накунен ва ина нав да хайпай нав ҳамаш нуқтаи сайш мард дар ҷоям мебудам мисол мегуфтам не ман бояд карьера кунам агар дар гапош устувор бошам. ай саволҳои подписчикон ай филми хусури ман чанд сум маош мегирӣ? Ай филми хусури ман? чикиш Ай филми хусури ман ма не ай филми хусури ман не ай филми монен гап занам мегирам маош мегирам бо болои маош ма зиёдтар ин филми хусури ман шинохта шудам ай рӯи ҳамин проект ма сум кор кардистам. чиз кор кесай ай рекламаош мегирӣ сум реклама не рекламаои худат ай худтан ай хусури ту нестан охи хусури ман не ба воситаи ин филм мара шинохтан ку хусури кие хусури ҳамун худаш як аз дигар навиштае ки камкам фикри ҳамин эмин абу ки бечора миёша хунукӣ зад дар замин эмин ки патент гирифтагиаш намешавад ту дар замин хоб кунӣ я серия ай мухлисои азиз хоҳиш карда мешавад ки айном я бор ту дар замин хоб кун мо шарт кардагем касе дер омад хона дар замин хоб мекунад значит ма агар аввали зиндагим значит ма то охири зиндагӣ ма дар замин хоб не хоб хай бо савол мехонем дигаша баъде шавҳари ояндата чӣ хел дидан мехоҳӣ? нафаҳмидам саволту нафаҳмотен фаҳмидӣ охо чӣ хел дидан мехоҳӣ дар мисол дар сар дамуро образ кардагӣ ку як кас навиштае ки 100,000 сомон метавонад мешавад зани ма шавад 100,000 сомон 100,000 сомон чӣ девонаи бугу не гапзака рад не мега ки хай биёям ҳамин темада гуфтум гап назан хай биёя бурган реванш қатъи дилноза кай мешавад реванш медонӣ чи ай не нафаҳмидам маъноша реванш мақсад ҳами як кас я боец қатъи я боец мезана баъд дем бошна реванш мегӯянд ака иншоалло ки дигар намеша нуқта сари хат нуқта як нуқта бас аст агар шур ин шеър ба ин гап ягон дахл надошт як нуқта бас аст мақсад мо ба як нуқта кормона ҳал кардем сулҳ бастем фаҳмидем ҳозир якдигартон набинен салом алейк мекунем ман салом кардам бародарои азиз миннатдори худмона ҳар яктатонда мерасонем ки то ин дам барномаемро тамошо кардем ки ай ҳама чизи қимат ин вақта ва шумо вақти худтона сарфа кардене дариқ надоштен ҳазор раҳмати калон ва дар охири барнома аз меҳмони барномаи мо хоҳиш карда мешавад ки таманиётҳои худша ба мардуми тоҷик ба подписчикои мо ва агар ягон гуфтанӣ дошта бошад дар охири барнома бигӯ ва мо барномаро ҷамъбаст мекунем аввал ҳарди шумода раҳмат ки мара ин қасоат тоқат кардед шух мекунам хай ҳар чизе ки дар ҳамин барнома гуфтам агар дар шахсияти ягон кас расида бошам пешакӣ бахшиш мепурсам лекин чӣ ки гуфтам ва фикри шахсии ман буд умедворам ки мара дуруст мефаҳмед ҳаматон да як бор дигар раҳмат ки моро ҳамроҳӣ карден ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед ба охир як савол дигар бутиём ба фикри ту ҳамин ялетрай вале ман видеоро бас дарои мекунам ба приколои моро мефаҳмам саломат бошед раҳмати калон дар барномаи онда киро даъват кунем бинависен дар комментария не ки ҷонтон агардам вақте мо савол мондем кай шу мекунӣ кай зан ягон саволое ки медонем дар бораи ҳамин шахс чизеро ки мо намедонем ҳам хеле саволотиен панотон вақт ҳазор раҳмати калон